Салом алайкум, Умедҷон Офисал. Бародар, мақсад, ҳамун 10 000-и маро роҳӣ ки, мақсад, мо ба ҳамун телефон пилфони ту дар кор нест. Короче, ҳамун 10 000 сума роҳӣ мекардӣ, мақсад, мо ҳам ба меҳнат, ба азоб, мақсад, гирифтагӣ ҳамун сума кор кардем. Чӣ хелай ку, ҳамун телефону дар кор нест, родной. Хай, ҳамин халакат роҳӣ ки ҳамун сума, Умедҷон Офисал. Короче, ҳамун суму роҳӣ ки, бахшиш, мақсад, телефон дар кор нест, ака. Ҳамун суми хумону парто, мо меҳнат, мақсад, чӣ хелай ку, меҳнат, азоб, ғарибӣ, чӣ хелай ку, ака, бо худат мардуми мусалмони, мардуми тоҷикӣ медонӣ ғарибӣ чӣ хелай, ака. Ҳамин хел, короче, роҳӣ ки, хай, сума, телефон пилфон дар кор нест, ака. Ҷон, ина партофтам, ҳамро роҳӣ кард.